барои сафед кардани дандон ё барои табобат кардани хунукиҳои дандон ё дандонҳои каҷро рост кардан ва ё барои кандани дандон ба рақамҳои рӯи экран муроҷиат намоед. духтури дандон дар Федератсияи Россия шаҳри Москва бо нархи арзон ва таҷрибаи баланд. Ака вайни билета бихарем кор мея хизмат нарем. Ты ғайриқонунӣ мехарӣ чиза. Миёнаравҳо магар кормандони мақомотҳоянд. Шахсан ман худам рафтам соҳибхона иҷозат надод ки мо дар дохили хонаш регистратсия кунем. ассалому алайкум ба ҳама тамошобинони барномаҳои канали Юристиҷей. Тамошобинони азиз, як хабари нав ва як хабари муҳим баҳри нафароне ки мехоҳанд ба Федератсияи Россия сафар кунанд ва дар давоми видео саволоро мехонем то охири видео бо диққат тамошо кунед. Ахборот оиди вуруди бархе аз муҳоҷирон ба Федератсияи Россия манъ карда мешавад. Фармони нави Вазорати умурии дохилии Федератсияи Россия. Вазорати умурии дохилии Федератсияи Россия тарҳи нави қонун дар бораи вуруди шаҳрвандони хориҷӣ ба ин кишварро омода кардааст. Муҳлати будубоши муваққатии муҳоҷирон дар қаламрави Русия дар сурати саркашӣ аз муоинаи ҳатмии тиббӣ тибқи фармони расмии Вазири умурии дохилии Русия метавонад кам карда шавад. Ин муқаррароти ҷадид гирифтани изи ангуш, аксбардорӣ ва муоинаи тиббиро дар бар мегирад. Муҳлати будубоши муваққатии шаҳрвандони хориҷӣ дар Федератсияи Россия ба далели саркашӣ аз ҳатмии давлатии изи ангуш, аксбардорӣ, муоинаи тиббӣ барои муайян намудани мӯътадони маводи мухаддир кӯтоҳ карда мешавад, омадааст дар хабари вазорат. Инчунин дар сурати ошкор шудани бемориҳои сироятӣ барои гирду атрофи хатарнок муҳлати будубош кӯтоҳ карда мешавад. Зикр гардид ки дар сурати мавҷуд будани яке аз ин далелҳо қарори кам кардани муҳлати будубош на дертар аз 3 рӯзи корӣ қабул карда мешавад. Маълумоти зарурӣ ба шаҳрванди хориҷӣ бобати даъват шудан ба шуъбаи муҳоҷират 24 соат пас аз қабули қарор ирсол карда мешавад. аз натиҷаи қарор муҳоҷирон аз тариқи телефон ва ё суроғаи электронӣ хабар карда мешавад. Гуфта мешавад фармони мазкур аз 29 декабри соли 2021 эътибор пайдо мекунад. қаблан вазири корҳои дохилии Русия дар бораи манъи вуруди 400 муҳоҷир ба Русия барои 40 сол хабар дода буд. яъне ки аз 29 декабр шурӯъ карда қонуни нав қувваи амалии худша пайдо мекунад дар Федератсияи Россия. шахсиятҳое ки аз гузаштани муоинаи тиббӣ, шахсиятҳое ки аз аксбардорӣ ва супоридани изи ангушт саркашӣ мекунанд, муҳлати будубоши ӯ шахсиятҳо кам карда мешаванд ва аз Федератсияи Россия имкон ҳаст ки ихроҷ карда шаванд. дорухонаи шифофармо то 31 декабр тахфиф эълон намуд. доруҳои табиӣ барои шумо: эпимедиумная паста барои хунукиҳои бадан, равғани гули садбарг барои гардиши хунро хуб кардан ва нес кардани дарди сар, инчунин доруҳо барои простатит ва доруҳо барои кам кардани вазни худ ва зиёд кардани вазни худ. ҳатман аз номи канали Юристиҷей муроҷиат намоед. Али Акбар нависонда: барои ҳама як маслиҳат барои шумо низ акои сормон. шумо ку худ одами бесавод нестед, боз ҳуқуқшинос ҳам ҳастед. хайр барои чӣ ба миёнаравҳо муроҷиат кардед? миёнаравҳо магар кормандони мақомотҳоянд? албатта ки не. пас чаро ба кӯмаки онҳо шитобидед? дар ин ҷо айби шумо низ ҳаст. ба миёнаравҳо ғайр аз пур кардани заявления ё ин ки гирифтани навбат ба мақомотҳои дахлдор ҳеҷ гоҳ муроҷиат накунед. илтимос, дилам бароятон хеле месӯзад. бародари азиз, дуруст қайд кардӣ ва ман дар барномаи гузаштам ин чиза гуфтам ки бале айби машид ва ман ин чиза ба калам мегирам ки айби машид, лекин як чизи дигаре тарам ба худат қабул ки бародар ки зиёда аз 95% шаҳрвандои тоҷике ки ба Россия сафар мекунанд бо тариқи посреднико регистратсия мекунанд. 5% шай ки бо тариқи соҳибхонаҳо мераванд регистратсия мекунанд. барои чӣ? сабаб дораи. ин сабаби бесавод будани одамо надорад, сабаби беақл будани одамо нест. ин чиз сабаб ҳамие ки дар ҷое ки мигрант мерава зиндагонӣ мекуна, соҳибхона иҷозат наметиҳад ки дар ҳамунҷа ӯ шахсият регистратсия куна. шахсан ман худам рафтам, соҳибхона иҷозат надод ки мо дар дохили хонаш регистратсия кунем. ба ҳамин хотир баъд маҷбур мешавӣ ки бо тариқи миёнаравҳо кор кунӣ ва кор табуд кунӣ. вале баъзе аз миёнаравҳои бадбахт пайдо мешавад ки ба сари ту проблема меёранд. чизе ки бад гузашт ва ин сухани тира қабул мекунем, не ки ин чиз сабаб дора ва фикр мекунам ки
به این کار نمیشود در روسیه قرار داشتن. علی ستیوی نویسنده: سلام علیکم اکای سوربون، برادر یک سوال دارم. رجیستراسیای اوریجینال فالشیویش چه خیلی فرق کردن ممکنه پیش ای دستی сотрудникای полиция دست زدن метони ки худа дар ба задани проверка кунем. бародари азиз, ма як тасмим гирифтагим, бисёри нафаро ба ман муроҷиат мекунанд. мақсад қати як одам маслиҳат канам, агар маслиҳатом тоғрӣ бигира, як мақсад чихе бугум, як бахш ташкил мекунам, як рақами WhatsApp мемонам барои проверка кардани регистратсия, барои проверка кардани депорт ҳасти ё ин ки не, барои проверка кардани депорта шуда кардиян ё ин ки не. ана ҳами хеле кор ма ташкил карданим. иншааллоҳ ки қатъиан одаме ки маслиҳат кардааста маслиҳатамон тоғрӣ бигира, вале ӯ як суммаи муайяни хича агар бига ки инам қадар сумда ма ҳамин кора мекунам, баъдан ман номери WhatsApp мемонам ва ба шумо эълон мекунам ки инами номери WhatsApp да занг мезанед, шумо проверка мекуна шумо депорт ҳастен ё ки не, проверка мекуна шумо регистратсиятон фалшивия ё ки оригинал. умуман ҳамаша проверка мекуна. интизор бошед ҳамин чиза ва касе ки да ҳамин чиз розия фикроша дар комментария бинависонад. баҳодур ҷумаев нависонда: салом алейкум, камтар маълумот медодӣ дар бораи хизмати як моҳа. барои хизмати як моҳа мерай дар комиссарияти ҳарбӣ номнавис мекунӣ, 26880 сомон пардохт мекунӣ ва як моҳ рафта хизмати алтернативӣ мекунӣ, яъне ки дарсҳои ҳарбӣ мегзарӣ ва баъди як моҳ союди билети ҳарбӣ мешавӣ. баъди як моҳ гузаштан билети чихеле ки дар 2 сол хизмат мекунанд ҳамхели билети ҳарбӣ дата метиҳанд ва ногуфта намона ки номнавис мекунӣ, баъдан қабул ки кардан хизмати алтернативӣ мекунӣ. иброҳим нависонда: салом алейкум, 25200 сомона чанқаи меспорем як бора ё кам-кам, 26880 сомона як бора пардохт мекунӣ барои хизмати алтернативӣ. Фатҳулло Давлатов нависонда: ака ваени билета бихарем кор меяд, хизмат нарем. бародари азиз, худа да саволи худа ҷавоб додасти, бигем хато намекунем. та гуфтаси ки ваени билета бихарем, та ғайриқонунӣ мехари чиза, метавонанд ки баранд хушрӯ проверка кунанд ва анихнанд ки таамура харидагӣ ва фалшивия ям чиз. бисёри одамо фалшиви дар чӣ ҷиҳат тайёр мекунанд. мисол хичона ягон бемор меган нигодни ваени билет тайёр мекунанд, ягон рейда ки биғалтан бигиранд бибараншон агар беморхонаам комиссарияти ҳарбӣ айдихтар ки бигзаранд соз бошанд 2 сол хизмат да пешонишонай. Идрис 91 нависонда: ҳаму бадбахти лаина нишон надодӣ брат. бародар, агар мошеннике ки регистратсияҳои моро фалшивӣ кард ҳамуро дар назар дошта бошӣ, видеои 2 рӯз пешинаи мара тамошо кун. нависондагии номи видео ки 5 сол мара депор карданд. дар ҳаму видео ҳамаш ҳастай, ҳама маълумотоша гуфтагим бидроин тамошо кунед, касе тамошо накарда боша ва дастгириро фаромӯш накунед. видеоро ҷамъбаст мекунем ба ҳамин, чунки саволҳо каманд. бисёри нафаро моро дилбардорӣ кардиян, ҳамдардӣ кардиян ба хотири проблемае ки мо дошид. як бори дига миннатдории хидмат баён мекунам. худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад. то барномаҳои дигар.